ғуноҷинои сементал, галштен, чорнапёстр, баъд гибриддош, қисир, буғуз ҳамаи намудаш ҳаст. ҳозир на ҳоҷи Абдураҳмон бо мефаҳмонад. салому алайкум. подписчикои мамуразия созен хубен, саломатии хуб, коро тинҷу. Ака неми ғуноҷино як бор тамошо ки ака як солаи 3 моҳа, як солаи 5 моҳа инеми ғуноҷин ака. Килош ҳам мумкин ака 600 кило мебуромадагист. На кашидаму буфора кашидам метам. буғуз қисири ака ҳамира намедонам якта. Анамурам намедонам ака буғузай қисири намедонам ҳо дутта ака. Анаи сафедам намедонам ака буғузай қисирай сета ака. мондагиш ака аксарият полни буғузан ака. хоб мана гов ака як бор тамошо кунед. чу ҷанор сементалои гигант мана кубхес 8 моҳа гузашт ака ира буғузиш. килош ҳам мумкин 800 кило зиёд ака. аниқ 700 боло ака. нархои ҳамё 45000 сомон ака ҷон. ғуноҷиноро ҳам бугӯя бро. ишам ё 35000 ака. 35000 якта дутта лаванги сета ака. ҳа ё 35000. анаиш ака ина бухахо шуда ака. и ҷушои ба фирма. ҳай ҷушо ака 25 та зиёдтарак шир дода шуда ака. я буғуз гуфта будам ина буқа парида шуда ака. мо як ҷо харида будем 3 моҳа буғуз гуфта буд. ина буқа парида шуда ҷо ака сар 10 бор паридам. 3 намуд буқа сар додагим ака. авликул сар додагим, лимузин сар додагим ака. грифорд ҳам сар додам ака. якта сементал ҳам сар додагим. сементал ҳам будам инҷа. ҳозир ина нишон метем ака. якта сементал ҳам сар додагим ки мақсад вай нашава гуфта. ина ям ғуноҷине ака. и бисира ака як савдо кардагем ака мумкин ирӯз мебара пага мебара. мана ям зур буда ёш қадбаланд. и ака 4 моҳа гарантия қати буғуза ака. 4 моҳа гарантия буғуз мана. кафолатш қати ака ҷон. барои молкини. буғузиш дандоношам бемалол нишон метам ака. инами гармида би ака ина ҷои навес нест да ҳамиё дар кор боша. да берунан гармида чӣ хелай мега. гармида инами хелайда ина ака. ин ака лимузин парида шуда ака. лимузин парида шуда кадомда. бо ғуноҷиное ҳаст ака ҷон буқа нарафтам дорем 15-16 сомону 20000 сомон. у хелошам ҳаст. буғуз ака 25000 сомон боло. мақсад як моҳа боло буғуз ака 25000 сомон боло ака. хай мақсад кадомаш маъқулай бо як видео куна хушруак ака партоя бо нархошуна муомила мекунем метем. даставка ҳаст ака. якта мегира, дутта мегира ака, 5 та мегира ака. як муросое мекунем ака. мошинамон ҳаст хидмо мебарем метем ака. гарантияра гӯшка ака. ай ҳамада гапи хубтарин. гарантия ака фақат дар дуни фермам. ай фермам 1 метр берун мебурои ака дига гарантия нест. гарантияш чӣ хелай гуфта занг назананд. гарантия дар дуни фермам кадом гом 1 литр ширкандор пулшана мегирам. ҳам хе метам ака. биёян бо гарантия қати дар кора биёя инамҷа буҷуша бина гира 25 литр ҳозир ман худам ҷӯшида содам ака. ягон говҷӯшак доранд мақсад ягон одам доранд биёранд бинанд ки 100% бовар вайда кунанд. бовар кунанд баъд гиранд ака. нархиш ака 35000 сомон ака. аммо гӯсфанд чӣ шуд? гӯсфанд тайёр ака. гӯсфанд тайёр. партияи нав биёя. як партияи нав омад ака ҷон. удо видео кардагиомона просто буқача омад қати ҳам як бор ё сёмка кардастем. қарибиём тамом шидан ака. чанд таош тамом шид рафт уже. гови нав омад ака. гӯсфанд вадай ҳоли ҳам истодай рӯи хотири акаи мамурҷон метем. гап нест. як гӯсфанд ака мо бутем ака мора худо дода шудай. мо додан мегирем. ай додан умуман ташвиш нест, тарсидан нест. мо якта бутем парвардигор дар ҷош 10 та дода шудай. ягон ҷои вайш нест. ягонта нимта якта нимта одам дара ки қисир дар кор мешавад. қисирош ҳам ҳаст. барои қассоб мега тарёш ҳам ҳаст метем ака ҷон. биёя ҳамҷа муомила мекунем метемаш. хоб бародаро мана марҳамат. харидоро бошам муроҷиат мекунед рақамо. инами сементал ака шохдора ака. биёя дар ферман буҷуша ака. 30 литр ҷӯшида шудем дар ҳам одам 25 та гарантия. дар дуни фермам ина боқахо шуда ака. боқода ирӯз туй ака. айла тавлаша парида шудем. ина
ноҳияи ҳисор, Бубу ябор. ноҳияи ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Карим Девона, пеши мазори Урусони Урусони имҷада яка мазоршон имҷа пурот фем ҳардумон ака ягон як раҳака 4 метр усу вая 4 метр иси моем акаҷон биёян бинан акаҷон бо уно яктан буқай сименталам фурӯшия ака амро мефурӯшем ака буқомилу кадомаш маъқула мефурӯшем як дона ака агар дар зимистон дида бошанд майдак ширмак буд ака нами авликул ина ака ами қашидина ёли 1 кило авқотши додагӣ нест на имҷа дуровардем анака хурданда даромад иншоалло ака изрида ҷонона ака як дона иам ҳаст иам мефурӯшем ака иҷа гови намефурӯхтагимон нест ҳамаш фурӯшия ҳамаша мефурӯшем ака ягон проблема нест ягон каза харпар дар кор боша бепул метем бешхуна харам аст инҷа бепулам баран ака инҷа халос шавем 4 та харая 4 дона харам иста бепул баран дар кор мондеса барои савоб оварда монда будем хай меша инаи буғуза яка ина ӯ видеодам буғузи тайёр буд и намедонам ака гӯшти аспа хӯрдагай ҳолиам ака намезоя гӯшти что хӯрдагай ака мумкин ҳамин рӯз ё пага бизоя уже раҳгардиёшам уже дига хешиду синаро би ака чӣ хел сина кардесудай лекин акаҷон бисёр одам ака занг зад нашуда ҳами гов и гов сечоча яка сечоча кишда акаҷон рӯи хотири сечоч биданаш арзон додесадум ака проблема нест акаҷон гап нест 1990 кинем рӯзи соли мол таваллудмон 90 ё 91 не 90 ака 90 гап нест касе видеоро тофил тамошо кард рақами 90 соли таваллуди ҳоҷи Абдураҳмон 90 амонан ай шӯхӣ берун гуфтесудум гӯспанд тайёр гӯспанд тайёр барои партияи нав омад партияи нав омад акаҷон ай шӯхӣ берун метем як кас ака дар ватсапам партуфта 27 та лайк гирифта урам ба назар дорем агар ягон кас ай ҳамо одам бигзара ура метем нагзашам 27 та дагар метем ака тамом гап нест мақсад ака як гӯспанда да як кас наметем ака 4 тақсим мекунем 1000 сум 4000 сум мешава мешавам тариш кинем як каза битем беҳтарин мешава биам 4 каза тақсим кинем як кас дигам занг задаги ака бачаак инвалид дорум гуфтаги дав ака бе видео бе ҳич ака насиб кина ака 2000 сумш метем акаҷон бибара да ҳақмон дуо кина як гудак инвалид доштай дору поро мегирем гуфт чӣ мегирем гуфт метем ака 2000 сум дар ашоти ҳамонро дорем акаҷон ки битем гап нест хуб саломат бошем бародаро харидоро марҳамат рост омода мегирем